даромади бонкҳои тоҷикистон дар як соли охир 11% афзуда ба зиёда аз 1 миллиард сомонӣ расидааст. баъзеи ин бонкҳоро ба пайвандони раисҷумҳур ё шахсони наздик ба хонаводааш вобаста медонанд. бино ба омори сомонаи бонки миллӣ, душанбеи Ситибонк, бозигари нисбат ҷавон дар бозори молии тоҷикистон соли гузашта ҳудуди 150 миллион сомонӣ фоида гирифтааст. 70% саҳмияи бонк ба Авесто гурӯҳ тааллуқ дорад. мудири ширкати Авесто гурӯҳ Муҳаммад Мирзоро аз шахсони наздик ба Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе ва писари президенти Тоҷикистон ном мебаранд. ин гурӯҳ соли 2016 таъсис ёфта то имрӯз соҳаҳои зиёдеро зери даст дорад. аз тавлиди оби сиёма гирифта то истеҳсоли мусофирбар ва пардохти ҳаққи роҳкиро ба воситаи кортҳои пластикӣ дар Душанбе ва Хуҷанд. Орионбонк, ки раёсаташро додараруси президент Ҳасан Асадуллозода ба ӯҳда дорад ва муовини ӯ духтари раисҷумҳур Зарина Раҳмон аст, дар соли гузашта беш аз 98 миллион сомонӣ фоидаи соф гирифтааст. дар муқоиса ба соли 2021 30 миллион сомонӣ камтар. бонки байналмилалии Тоҷикистон, ки саҳмияҳояшон ба номи Тоҷик Кейтеринг Сервис ва Шералӣ Холов сабт шуданд, даромадашро дар соли гузашта 92,5 миллион сомонӣ ҳисоб кардааст. бонки байналмилалии Тоҷикистон молики чандин ширкати дигар аз ҷумла Стандарт Иҷора ва Стандарт Бима аст. ҳаммуассиси ин ду ширкат Гулов Ҷамшед Шералевич номбар шудааст. бар асоси маълумоти расонаҳои наздик ба мухолифон, ӯ бародари Ашур Гулов, яке аз домодҳои раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ва сафири Тоҷикистон дар Туркия аст. Коммерсбонки Тоҷикистон гуфтааст, дар соли гузашта беш аз 43 миллион сомонӣ даромад ба даст овардааст. ба маълумоти феҳристи ягонаи давлатии шахсони ҳуқуқӣ дар Тоҷикистон, ширкати Фароз, ки ба Шамсулло Соибов, яке аз домодҳои президент, пайванд медиҳанд, молики Коммерсбонки Тоҷикистон аст. Спетаменбонк, ки молики 100% саҳмияҳояшро Спетамен суғурта муаррифӣ мекунанд, ба Бонки Миллии Тоҷикистон фоидаи софашро дар соли гузашта зиёда аз 27 миллион сомонӣ гузориш дод. ин бонкро дар гузашта ба Ҷамолиддин Нуралиев, домоди раисҷумҳури Тоҷикистон, вобаста медонистанд. худаш сару садо дар ин заминаро рад кард. бар асоси омори Бонки Миллӣ, фоидаи софи Исхада ба зиёда аз 317 миллион сомонӣ расида, ин нишондоди баландтарин дар миёни бонкҳои ҷумҳурӣ аст. фоидаи солонаи аввалин бонки молиявии хурд беш аз 39 миллион сомониро ташкил додааст. тақрибан 84% саҳмияҳои ин бонк ба сохторҳои бонки Оғохон вобаста аст. бонки давлатии Тоҷикистон Амонатбонк 101,6 миллион сомонӣ ва Саноатсодиротбонк 35,6 миллион сомонӣ фоида гирифтанд. Алифбонк фоидаи софашро ба 42,6 миллион сомонӣ расонидааст. дар Бонки Миллӣ соҳиби 100% саҳмияҳои онро яке аз мудирони холдинг соҳибкор Ҳофиз Шаҳидӣ нишон дода шудааст. ягона бонке, ки соли гузашта бо тақрибан 1 миллион сомонӣ зиёнкорашро поён дод, Халиқ Бонк Тоҷикистон будааст. онро қаблан Бонки Байналмилалии Тоҷикистон аз молиқи қазоқистониаш харид. Амон Асрор, таҳлилгари иқтисодӣ, ки дар яке аз бонкҳои низомисозро дошту феълан берун аз кишвар аст, мегӯяд, тавре ба назар мерасад, дар бозори бонкии Тоҷикистон ҳанӯз рақобати солим шакл нагирифтааст. вай бо таваҷҷӯҳ ба омори охир гуфт, муваффақияти бонкҳо аз моликони он бештар вобаста аст, ки то чӣ ҳад ба шахсони таъсиргузор дар ҳукумати Тоҷикистон робита доранд. дар Тоҷикистон 15 бонк фаъол аст. ба иттилои Бонки Миллӣ 20 ташкилоти амонатии қарздиҳии хурд, 3 ташкилоти қарздиҳии хурд ва 26 фонди қарздиҳии хурд низ ҳастанд. дар 7 соли охир дар Тоҷикистон камаш 4 бонки бузург, аз ҷумла Бонки Низомисози Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонк муфлис эълон шуданд. тасмиме, ки боварии сокинонро ба бонкҳо кам кард ва пасандозҳои мардумро ба дохили болиштҳо баргардонд.